дӯстони азиз, сарпарасти видеороликҳои канали мо компанияи софсавдо мебошад, ки дар он ҷо шумо метавонед дороҳои гиёҳӣ барои рехтани мӯи сар, ришро ғафз кардан, сафедии пӯсти бадан, худро фарбе ё хароб кардан ва дигар бемориҳое, ки дар рӯи экран мебинед. Барои дастрасӣ кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Доставка дар Москва ва Санкт-Петербург дар муддати 1 соат ва ба дигар шаҳрҳои Россия дар муддати 3 ё 4 рӯз. Софсавдо, ба ҳама дард даво. Opel Sedan соли баромадаш 91 сол, сӯзишвори газ бензин, мотор 1.6. Я сола ҳуҷҷат дора ака? Чанд я сола? То 21, то 2021 ҳуҷҷат дора бародаро. Коробка механик. Пробегаш 532,000. Не, ака машин чанд шид? Ака ҳамиҷа мошина нигаҳ кар чанд қа нафс мекунад газаш 20,000 мега бо 20,000 савдо мешавад бародаро. муроҷиат кунед. 20,000 савдо мешавад иншоалло. 20,000 гуфти я? 20,000 бародар. номер телефон ту чанд ака? 93 525 64 82 бародаро занг занед, бо савдо мешавад. 20 савдо мешавад? Савдо мешавад бародаро занг занед. Opel Astra соли баромадаш 99 сол, сӯзишвори бензин, мотор 1.6, электропакет. намедонам ака соҳиб шумо 4 та электропакет бода пеш дора бародаро. коробка механик. ахира чанд шидам аки? Я хидмат нест ака соҳибш да уҷа пробегш нишона чиёли. ина мошин бародаро. ака ҳуҷҷатҳо шанд қайган? ҳуҷҷатҳо шанд қайган? 6 моҳига ҳуҷҷат дора бародаро. мотор 99 солай бародаро. нақша чанд каяка? 35,000 мега бу савдо мешавад. 35 та. Равадит ко ака овози мотора роиш ко. Не я мотор номер телефон ту чанд ан? 917 97 306 бародаро занг занед, бо савдо мешавад. 35 та. Opel Hatchback соли баромадаш 96 сол, сӯзишвор газ бензин ака? сӯзишвори газ бензин, мотор 1.6, электропакет, коробка механик, пробегаш 499,000. мотор 4 фарсунка дора бародаро. ягон ҷо мега пусидагӣ варид кардаги нест. нақша чанд гуфти ака? 27,000 бо савдо мешавад. Погиза губкават кардаги аст. нақша 27,000 мега бародаро, бо савдо мешавад. газаш мотор 27,000 бо савдо мешавад. номер телефон ту чанд ака? 988 26 336 занг занед бародаро, бо савдо мешавад. 27 савдо мешавад бо? ай 27 бо савдо мешавад. ҳуҷҷатҳо як сола ҳуҷҷат дора. Opel Astra спортивния бародаро дараҳай соли баромадаш 98 солай, сӯзишвори газ бензинай, мотор 1.6 ё? мотор 1.6 бародаро ду дар дора ина. 2 та электропакет,
коробка механик. Кондиционер кор мекунад ё? Надора кондиционер. Кондиционер надора бародаро. Ин машини спортивни Астраджи. ҳуҷҷатҳо чанд қилган? 1 сола на. 1 сола ҳуҷҷат дора бародаро. На ҳуҷҷат шикаргияй электропакет дона. ҳуҷҷатоша 1 ҳафташ даст канана бародаро. Мотор. Гази простоя? Заводское капот. Заводское, я? Газ заводской даст бародаро. Бародаро газ заводской ихчай. ин нақша чанд кай? 30 гуфтаидам бародаро 30000 мега бу савдо мешава. Ай 30000. Ай 30000 бу савдо мешава. ин рақамои телефон ту чанд нака? 917 917 38 84 44 бародаро Астраджи спортивни ддр. Занг занед бо савдо мешава. Дайвонекси соли баромадаш 95 сол. Сӯзишворӣ газ, бензин. Мотор 1.6 электропакет дора. 4 электропакет да пеш. Коробка механик. Пробегаш 228,000. Электропакет ам шор мекуна. ҳуҷҷатҳо чанд қайган ака? 1 сола ҳуҷҷат дора. Сӯзишворӣ газ, бензин бародаро. Ина газаш. нақша чанд кай? 16000 мега бародаро. Бу савдо мешава 16000. рақамои телефон ту чандан? 93 150 51 57. занг занед бу савдо мешава. 21 да соли баромадаш 2006 сол. сӯзишворӣ бензин. мотор 1.6 ака? мотор 1.6. ин салонаш. ҳуҷҷатҳо чанд қайган ака? ҳуҷҷат чанд қайга дора? сола кардагиша ака. нав 3 моҳ гузаштагиай. коробка механик. зажигани киштаги пропекша намешавад да. нархша чанд кай? 25000 мега бо савдо мешава. 25000. мотор. номерои телефон ту чандан? 901 400 182. занг занед бо савдо мешавад. 2106 соли баромадаш 1984 сол. сӯзишворӣ бензин. бародаро 20000 мега бо савдо мешавад. 20000. 84 соле тамошо кунем машина. нархша 20000 сомон мега. 20000 сомон бо савдо мешавад. пробега 68000. коробка механик. Аза номерош аст кай лабовода. Баба тай.
мотор заводской ихче бародаро. Холи чизе ягон чизаш алиш каги нест. Ягон ҷурам пусидаги надора. Нақша 20000 сомон мега бо савдо мешава. Номерои телефон ту чанд анака? 939 09 59 бародаро занг занед бо савдо мешава. 20000 сомон бо савдо мешава. ҳуҷҷато бародаро 1 сола ҳуҷҷат дора. 1 сола ҳуҷҷат дора 20000 мегам. 20000 сомон.